фикр кунед, забони тоҷикии форсӣ намебуд. Дигар забонҳое буданд, аммо забони форсии тоҷикӣ намебуд. айни ҳол ҳам мо бо шумо бо забони тоҷикӣ суҳбат намекардем. хуб аз таърих медонем, ки барои зинда нигоҳ доштани забони тоҷикии форсӣ абармардон кӯшишҳои зиёде карданд ва баъзе аз онҳо қурбонии ин роҳ гардиданд. дар ин видео суҳбат мекунем дар бораи аввалин касе, ки дар роҳи зинда нигоҳ доштани забони тоҷикии форсӣ қурбонӣ гардид. албатта ногуфта намонад, ки ба муваффақиятҳои зиёде ҳам ноил гардид. салом, хуш омадед ба канали расмии тоҷикон. моро пайгирӣ кунед ва обуна шавед. обуна шудан аз ҷониби шумо бузургтарин ҳимоят барои мост ва хушҳол мешавем, ки меҳнати моро қадр мекунед. сипосгузорем, ки бо мо ҳастед. яъқуб ибни лайси сафорӣ аввалин касе, ки барои зинда нигоҳ доштани забони форсии тоҷикӣ кӯшишҳои зиёде кард ва то ҷое муваффақ ҳам гардид. яъқуб соли 840 дар Систон ба дунё меояд. ӯ ба давлати сафориён асос мегузорад. калимаи сафорӣ маънои мискариро дорад. хонаводаи яъқуб шуғлашон сафорӣ яъне мискарӣ буд. аз ҳамин сабаб давлати ташкилкардаи фарзандони наҷиби ин хонавода номи сафориёнро мегирад. дар баъзе маълумотҳо чунин қайд мекунанд, ки гӯё яъқуб дар ҷавонӣ ба дуздӣ машҳур будааст. албатта ин ғалат аст. дар он замон сарватмандон то ҷое расида буданд, аммо мардуми камбағал барои хӯрдан нон ҳам надоштанд. яъқуб дар оилаи камбағал ба дунё меояд. аз ҳолу дили камбағалон хабардор буд. яъқуб якчанд нафарро дар гирди худ муттаҳид мекунад ва ба хонаи сарватмандон ворид мешуданд. бойгариро гирифта ба камбағалон тақсим мекарданд. яъқуб бо ин кирдораш дар дили мардум ҷой пайдо кард ва мардум ӯро дӯст медоштанд. ин амали ҷавонмардонаи яъқубро дуздине айёрӣ мегӯем. айёр ин воҷаи форсӣ буда маънояш ҷавонмардӣ накӯккорист. яъқуб корҳое мекард, ки ба манфиати мардуми камбағал буд. яъқуб ва бародараш маҳорати баланди ҷангӣ доштанд ва дар хӯросон машҳур гардида буданд. яъқуб ибни лайс соли 861 ҳокими Систонро сарнагун карда, маркази он шаҳри Заранҷро гирифт. хабари корнамоиҳои ин бародарони сафорӣ ба хилофат мерасад. халифа мӯътамид яъқуби сафориро ҳокими Балх ва Таҳористон таъин мекунад. халифа ва ашрофхони араб бо ин роҳ мехостанд сафориён ва тоҳириёнро ҷанг андозанд, ки дар он замон ғайр аз сафориён боз бародарони тоҷик, ки давлати тоҳириёнро ташкил карда буданд, ҳукмронӣ мекарданд. сафориён аз замони ба сари ҳокимият омаданашон нақшаҳои худро доштанд ва ба халифа ҳам бовар надоштанд. яъқуби сафорӣ соли 873 охирин намояндаи тоҳириён муҳаммад ибни тоҳириро шикаст медиҳад ва ин ҷо давлати тоҳириён аз байн меравад. яъқуб сарзаминҳои хӯросону Табаристон, Рай ва Гургистонро аз худ мекунад. ин пешравиҳои яъқуби сафорӣ халифаро ба ғазаб меорад, аммо халифа ҳеҷ коре карда наметавонад. яъқуби лайс қудраташ ба авҷ мерасад ва ин ҷо давлати сафориёнро ташкил мекунад. яъқуби сафорӣ худро подшоҳ эълон кард. худро аз наслҳои ҷамшед, худро аз подшоҳони сосонӣ донист. яъқуб ба халифа номае мефиристад ва аз арабҳо талаб мекунад, ки шумо баргардед ба он ҷое, ки омада будед ва сарзамини худатон баргардед. ин сарзамини мост, ин хонаи мост, ин ҷо мо зиндагиамонро мекунем. яъқуб як аз корҳои бузурге, ки анҷом дод, ӯ фармон баровард, ки дигар дар дарбори сафориён бо арабӣ суҳбат кардан қатъиян маън аст ва забони тоҷикии форсӣ ба расмият дароварда шуд. ба қавли муаллифи китоби таърихи Систон, яъқуб лайс он қадар шӯҳрат пайдо карда буд, ки аз Чин, Сурия, Ҳинд, Рум, Африқо ва кишварҳои хориҷ назди яъқуб меомаданд ва барои ӯ ҳадияҳо меоварданд. онҳо нисбати яъқуб он қадар эҳтиром доштанд ва ӯро малик ут дунё хонданд. яъқуби сафорӣ барои сарзамин ва мардум кӯшишҳои зиёде мекард. ӯ аз ҷавонӣ то ин замони подшоҳӣ ва баъд аз марг ҳам ҳатто дар фикри мардум буд ва худро баланд намешуморид. бо мардуми оддӣ хӯрок мехӯрд, бо онҳо менишаст ва эҳтиром мекард.
ӯ дар ҷангҳо дар сафи пеш меҷангид. Халифа қудрату тавоноии Яъқубро мебинад ва аз тарс ба Яъқуб номае мефиристад ва мегӯянд: ҳукумати Хуросон аз ту дигар ба ин корҳо идома наде. хуб мебинем Яъқуб дар ҷавоб чӣ мегӯяд. Яъқуби Сафорӣ дар ҷавоб номае мефиристад: шумо куҷои кор ҳастед? Ман ба самти ту меоям ва мехоҳам Бағдодро забт кунам. Яъқуб ба самти Бағдод равона мешавад. Дар Систон дастае буд ки вазъияти кишварро ноором мекарданд. ба онро Яъқуб як бор шикаст дода буд, вале боз дубора шӯришҳо мебардоштанд ва даста аз ҷониби Занҷ роҳбар мешуд. Занҷ ба назди Яъқуб меравад ва мегӯяд ки агар қабул кунед, мо ба шумо кӯмак мекунем, то ин ки хилофатро шикаст диҳем. аммо Яъқуб ин кӯмакро рад мекунад ва ба Занҷ мегӯяд ки ман Бағдодро забт кунам ва ту ҳам мерасам. Яъқуб ибни Лайс ба наздикии Бағдод мерасад. лашкари тоҷику форс ба қалби лашкари араб расиданд. ин яке аз ҷангҳои бузург мубаддал гардид. дар аввал сафориён муваффақ мешаванд, аммо лашкари Яъқуб шикаст мехӯрад. мутаассифона ин ҷо Яъқуб бемор мешавад ва ба гунди Шопур бармегардад. Яъқуб бо ин беморӣ боз ҳам умед дошт ва нақшаҳои бузурге мекашид. ӯ ҳамеша насиҳат мекард ки ба арабҳо бовар накунед. Яъқуб соли 879 аз ин беморӣ дар ҳамин гунди Шопур даргузашт ва он ҷо гур карда шуд. баъди 200 сол салҷуқиён мақбараи Яъқубро дар ҳамин гунди Шопур месозанд. Амр бо халифа дӯст мешавад ва ба халифаи араб мегӯяд ки мо ин қадар заҳмат кашидем, давлати бузург ташкил кардем, ҳамин Хуросонро ба мо диҳед. халифаи араб ба амри Сафорӣ мегӯяд ки ин ҷо Сомониён ҳукмрон шуданд. агар тавонистӣ аз онҳо заминҳоро бигир. дар он замон сардори давлати Сомониён амир Исмоили Сомонӣ буд. амр бар зидди Сомониён лашкар мекашад ва шикаст мехӯрад. амр ибни Лайс аз тоҷикони Хуросон буд. Исмоили Сомонӣ ӯро намекушад. аммо баъди чанд муддате Амр ибни Лайс ба Бағдод бурда мешавад ва он ҷо аз тарафи арабҳо сар мезананд. Амр ибни Лайс қурбонии бозиҳои сиёсии халифа мегардад ки ин боиси хотима ёфтани давлати Сафориён гардид. нуқтаи муҳим ки бояд қайд кунем ин аст ки сарчашмаҳои таърихӣ нишон медиҳанд ки байни Сафориён ва Сомониён ҳеҷ душмание вуҷуд надошт. Сафориён дар замони ҳукмронияшон тавонистанд зиндагии беҳтаре барои мардум ташкил кунанд. забони тоҷикии форсӣ мақоми давлатӣ пайдо кард ва дар ин замон шоирон бо забони тоҷикии форсӣ эҷод мекарданд. ҳудуди давлати Сафориён сарзаминҳои Хуросонро дар бар мегирифт. хуб дӯстон, умедворем тавониста бошем шуморо қатрае аз баҳри таърих ва абармардони бузурги хеш шинос карда бошем. фикру пешниҳодҳои худро дар зери навор нависед. шумо метавонед силкаи ин видеоро тавассути WhatsApp, Telegram ва дигар сайтҳо ё SMS ба дӯстон фиристед. сипосгузорем ки бо мо ҳастед.